Ассалому алайкум, бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соқ саломат ҳастен. Бародарои азиз, обложкаро диден. Хоҳиш мекунам аз шумо, ҳамин наворда ҳамин гапи сахтам наген, да монен ҳамин дилма холӣ кунам, бародарҷоно. Биза ҳаму лайка, бародар, бинавис як комментария, чётко бинависон, просто по-братски, да. Баъд навора до конца тамошо ки, бародарҷон. Нигаҳ кунед, да, бародарои азиз. Субҳоналло, ман намедонам, амира сникерчаш меган, чиш меган, кунча нум дора, би бадбахт. Ман бахшиш, да, бародарои азиз, просто ма аз ҳар якта калону майдат бахшиш, просто бибахшенам, да. Ба чӣ хотир, бародарҷоно? Барои суханое ки ман гап задестам, слишком сахти бадам расида. Э, ту паданалат, ҳаму ҳиҷобта аз сарат бигир, дар сарат балотра, ҳароми оқи падар, ту падар надорӣ, э, ту модар надорӣ. Бародарои азиз, тоҷики моро медонед, ки муаррифӣ кардеста и дар куҷоҳо муаррифиш кардестанд? Мусалмон, алҳамдулилло, мо мусалмонем. Тоҷики моро медонед, ҳар як бародаро барои тоҷика вардоштан, медонед ки ҷон додагиян, ҷон аз ҷон додагиян тоҷика. Баъд ким куҷоҳо бурдан, шинос кардагиян, ки тоҷик аз киҷо омагия, тоҷик кия дар ҳаёт. И бадбахти ҳароми оқи падари қанчиқи мочақара тоҷик наген, и тоҷик нестай. Алло тра хорат кнесни, э, кункерчаи чит, сникерчаи чит, э, паданалад, ту нуре надорӣ дар рӯ, тамира медонӣ? Ту нуре аз ҷониби Алло, нури лилоҳӣ надорӣ ту, э, бадбахт. Ӯ чӣ сатрайда ту, э, ҳаромзода? Ӯ чӣ чизайда ту? Шумо чӣ хелен вообще? Аки худоё, тра даоҷа ман намедонам, 10 сутка дода буда, 15 сутка як вақт дода буданд. Парвардигор тра аки 10 солат медоданд ё ки 15 сол, ё ки пожизненно медоданд, ки пада налати вирус так ҷони мардум халос мешид. Аллоҳ хоро залилат кина. Ҳамин инакда видеоҳо меброя, гоҳ мебинамад дар сари ҷойнамози, гоҳ мебинамад, ман намедонам, гоҳ нигаҳ мекунанд, дар пешонит ғинан мекашӣ. Ту паданалат, ту чӣ хели инсонӣ, э, бадбахто? Шумо медонед, ки тоҷика, барои тоҷик ҳар як бародаре ҷон додеста, ҳар як бародаре ҷон додеста, ки э, бачо, шумо куҷорани? Э, бародаре ки ту қати ҳами навор кардестай, ту шарм аз худо намекунӣ? Э, ба номи худо қасам, номи ҳами охи айбам шавад, керта хеле бикашухи. Э, бача, ту муҳтоҷи кери? Ту эҳтиёҷ ба кер дорӣ? Ту билад, ман намедонам, ту ай кадом қавмӣ? А, бача, ту заррае фикр накардӣ, ки ту қади тоҷики худат ҳами кора кардистай? Ту фикр намекунӣ, ки э, братан, ту фикр намекунӣ, ки худ майли худ и ҳаром, и ҳарома, и ҳаром, и ҳаром, я видеоҳоиш да ма ҳаста, я видеоҳоиш да ма ҳастай, ки илоҳу тавба, Телеграм да ма мемонам шон, бидрои ҳарома тамошош кунед. Я видеоҳоиш ҳастай, ки и дар тамоми ҷош мегира и ҳаром. Ҳамин недавно дар ҳамин Люблиной медона худиш чӣ кориш карда будан ҳамин ҳарома. Э, субҳоналло, медона, ки и қати бачаҳо чӣ кор мекард, қати бачаҳо группа қавми лут да буданиё. Ин ҳами ҳаром ҳамара қавми лут да пешкор карги буд ин ҳами ҳаром. Э, субҳоналло, ман намедонам, шумо чӣ кор кард, ту чӣ кор кардест, а, бача? Э, бира гумша бигириш пишта, ту била девонаи чӣ ту? Та, бача, чӣ кор кеста? Ту фикр намекунӣ, ки мардак хуб, ҳар як бародарое ҳастанд тоҷик, ҳар як бародарое ҳастанд тоҷик, дар любой байни миллат мераванд, мешинанд, мегӯянд: «Вот тамошо ки», мега, и кияй, мега, ака урусиш нагирам, тамошо ки меган, и кияй, мега, аллакай уже меганшон, аллакай уже бромардагия меган, дар тамоми ҷо гуфтаестанд, кияй, чияй, айра сараша намегирен. Шумо вообще, ту ай сарат задагӣ, ту ман намедонам, ту чӣ хели одами вообще? Ҳа бача, ту ҷамайда, ту хотир майли и бадбахт ку ҳарома, ту хотири сатри ҳамура надидӣ? Вале як ду бадбахти дигаршам ҳастай, ҳамин сатр қатӣ меброянд, ҳамин хел чизо мекунанд. Ман валлоҳи қасам, бародаро, ман намехостам ҳамин наворора кунам, барои ман намехоҳам ҳамин чизора да. Когда-то нигаҳ мекунам, сахтм мераса. Барои чӣ? Барое ки мерам як ҷода серьёзный бародароан, алҳамдулилло, аз дигар миллатҳоан мешиниш, мега чо это, мега бе бача, медонӣ вақте и гапора мегӯянд, аюда бимбири ӯ хубай, аюда бимбири ӯ хубай. Э бадбахто, манфиат барои хитон мекунен, кор мекунен, сум кор мекунен, чӣ кор мекунен, но дар чорчӯбаи одаму одамгарӣ кунӣ. Пад иними қадара гирифта дар пешониш кашидеста, боиш мега нашид, маъқул нашид. Ҳа бача, ту ягон, ту вообще ту кайфанути чӣ, ту девонаи чӣ, ту маъқул нашид, тура ғинан маъқул тай, ту ман намедонам чӣ хели мардаки ту вообще. Ҳа бача, э пати худозада, там як вақт шу кади, аллоҳ хоро залилат куна, пад мебирям, думби шута бигирам, ро ҳурмат кунӣ, эҳтиром кунӣ. Ту паданалата, агар одами хуб мешидӣ ку, ту одами хуб мешидӣ, тура айму шу ҷидо намешидӣ. Ту агар одами хуб мешидӣ, ҳамун шу тура намепартофта кид. Не ки субҳоналло, ман ҳайронам, бадбахт, ӯ чӣ сатрай дат, э ҳаромзода, э ҳаромзода. Ту медонӣ ки пад миллата пас кардагӣ, ту медонӣ ки обрӯи мардума дар замин оварда резондеса. Ту ку худат як кунфуи, як ман намедонам, як ҳарома ҳаромоши ту. Бача, нахоб ба ҳамин дараҷа ту палид бошӣ, нахоб ба ҳамин дараҷа ту ҳаром бошӣ. Де субҳоналло, ма ба худо қасам, бародаро, бахшиши зиёд, ман ҳайроним, ман ҳайрони ё мешавам. Э шумо куҷоро нигаҳ кестен, шумо чӣ кор кестен? Далбен чиен шумо? Наход ба ҳамин дараҷа шумо беақл бошед, наход ба ҳамин дараҷара бетамизи чиркаки грязный бошед. Эй, сникерчай, сникерчай, гӯш мара, ты нами, нами, яка. Ти нами ина фара додам, ти нами тавира медонӣ куами номуси ту биги паданалат, ту сатрта ай сарат, бар падарат налат, охи ҳаромзода, ӯ сатра биги ай сарат, ӯ сатра ай сарат биги, ки ба худо қасам ку, дар Люблино медонӣ чӣ видеоҳо буд, медонӣ ту чӣ га хӯрдагӣ, бадбахт, ҳамаи наму чизот мебурои, аллоҳ хорат куна, бадбахти худозадай, беэмони касофат. Ту вообще ай сарат задагии худозада, аз худо наметарсӣ? Дар и Фаластина нигаҳ ки чӣ қадар модаро мурдестанд, чӣ қадар хоҳаро мурдестанд, чӣ қадар бародаро, чӣ қадар падаро мурдестанд. Аз худо наметарсӣ? Аз худо заррае сари тарс надорен, э бародари ришакитани, аз худо заррае сари тарс надорен, ки нигаҳ кунед ки чӣ қадар мурдеста, чӣ қадар. И кунам як салфетка, тамом, ишта парид, ушта ай иш ушта парид, ай уш ушта парид. Но и иншааллоҳ биизниллоҳ, и ами ягон ами сифлис мешава, мембра мерава, сифлис мешава, мембра мерава. Но та бача, шумо бачаҳои ҷавонмард, шумо бояд хеле чизоро биқапен, намонен, ҷимбиданӣ намонен. Э э э шербачаҳои тоҷикан ки оли хела хелаш ким чӣ коро намекунад, агар не ки медонӣ ки чӣ коро мекунанд. Як камтара бача номуси мардакиро бедор кунда. Бародарои азиз, узри зиёд, бахшиши зиёд, ба худо гарани сахти бадам расида. Ман намехостам барои чиркак ма бихезем видео кунам, просто шида михелам, як ҷойда шид ки хеле гап чап хеста. Як камтар аз худо шарм кунен, пад да пешонид бо хидде ки бамбар беномус, ай қадар и қадарора дидид, сер накардӣ, бо дар пешонит бояд дар пешонит бикашиш, ки дар тамоми ҷо бифаҳманад. Беномус бги паадаму сатрта нагӯ ки тоҷиким ра чӣ кор мекунӣ кардам ги Аллоҳ хор залилат куна. Давом мекунем ки Парвардигор ҳидоятон куна, ки лоиқ ҳидоят нашавед, Аллоҳ хор залилтон куна. Аллоҳу акбар. Шумо паато ку, шумо и зотҳои қавми Лут ку, ман мегумтон ки шумо лоиқи ҳидоят ҳам нестен. Шуморо ҳами Аллоҳ хортон куна, Аллоҳ нестон куна, Аллоҳ шалтон куна, Аллоҳи меҳрубон шуморо шалтон куна, куртон куна, инвалидтон куна. Инвалидое ки аз ӯ қадрати лиллоҳӣ шидагиян, Аллоҳ ӯвора саломат кунава, ҳанами шуморо дар ҷои анамво куна ки бадбахто шумо бифаҳмен, бифаҳмен, Худоро ёд кунен, камака кам боша Худоро ёд кунен. Э Худо ҷивони мардтон бикша, чиркакои ҳарром. Бародаро, бахшиши зиёд бовар ки нашида. Оля дутай дигаш ҳастай. Ёра ба Худо қапидан дар кор бародаро, ё шармандамон мекунанд, ё ранаи поздно шармандамон, шармандамон кагиян бо айида шармандамон мекунанд. Аз дасти ҳам бадбахтора рӯзи дуруз ҷанг давай. Субҳон Аллоҳ, як рӯз бо ба номи Худо қасам аз пишти нами сникерча немиё бо ба номи Худо қасам яда мужики дига биромадагиай разборда. Ба номи Худо қасам ох наёмаден, аму чи худ наёмаден, наёмаден, но ба номи Худо мардакитона ишон битене, мардакитона тоҷик бидантона, мусалмон бидантона ишон битен. Имрӯз ҳастем, пага нестем. Як кас раҳматон мига. Паат фикр намекунӣ ки аму видеоти як умр мемона, як умр. Як духтаракш гузашта шида буд, аму наврош дар тамоми ҷо буд. Баъд иш биромадан, илтимос наволои амула удалить кунен, ус бироман, илтимос наволои амула удалить кунен. Э бимбирене ба номи Худо, э мурдантон бе. Худо нигаҳбонтон бародаро ки ҳеҷ гап ҳам намонду, бо ягон гапи дига мегӯм. Бахшиш бародарои азиз. Ки мехоҳем ки граница рафтан бародарҷоно, номеро меброя, занг бизанен акада, иншоалло аз номи худам гап занен, скидка карда мегира, мебара ин меёратон. Баъд бародарои азиз, кадоме ки мехоҳем масъалаи авиакаса, мо дар ин тарафаш номероша мемонем, шербачаҳо метавонем ки занг бизанен авиакаса, иншоалло ки бе ягон шабҳа шубҳа билетотона мегира мета. Хоҳиш аз ҳар як тай ту мекунам, ора лайк монем, комментария бигзорем бародарҷоно, да канса гӯш кунен, илтимос бедашмона ахурат. Ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. Бародарои азиз, чӣ хеле ки мебинен, дар ҷои кори бародармон Оятло қарор дорем. Ина коргараш бародарам ака ҷойдон. Салому алайкум. Хуби акаҷон, саломатӣ хубай. Бародаро чӣ хелан меоянд, мераванд ҳаҷи умра? Бародарои азиз, масъалаи ҳаҷ, кадомед ки мехоҳем ки ба боварии калон бе ягон фанду фиреб, алҳамдулилло ки ҳами бародари худмонай, бародари тоҷики худмонай дар Фудсити, ина тоҷикашон дар Фудситиай. Кадом чия? Не, 11 этаж. Чандам? 11 выход, дуюм этаж. 11 выход, дуюм этаж, бародарои азиз. Метавонем ки марҳамат биёен ва боварии калон, яъне ки бародармон туғрӣ мекунад, визатона ба ҳаҷ равонтон мекунад иншоалло. Ака ягон гап гуфтан дорӣ? Ҳеҷ намегӯӣ? Ягон гап намегӯӣ? Акамон изокашака иншоалло ба хайра. Хоб бародарои азиз.